салом алейкум. Ахиран шумо нишасти матбуотии раиси додгоҳи олии ҷумҳурии Тоҷикистон гӯш кардед, ҷӯ дидед. Дар он ҷо эшон гуфтанд, ки онҷо чанд парванда баррасӣ шуд, аз ҷумла парвандаи ихвониё, ки тақрибан ададашонро беш аз 103 нафар гуфт. Ва пештар Радиои Озодӣ гуфта буд, аз қавли вакилони ин гумонбаршудаҳо гуфта буд, ки парвандаи онҳо махфӣ аст, яъне вакилони онҳо даъво карда буданд, ки парвандаи онҳо махфӣ аст ва аз ҷузъиёташ ба хабарнигорон чизе нагуфтанд. Аммо имрӯз раиси додгоҳи олӣ баромад ва гуфт, ки на, парвандаи онҳо махфӣ нест ва дар ҳамин ҳол ҳам дар рафъи мурофиаи онҳо касе роҳ дода нашудааст. Яъне ин чи аст? Ҳамин таноқузҳо дар баёнот ё изҳороти суди олӣ ва вакилони дифои онҳо. раҳмат бораи саволтон. Дар аввал ман як чизро гуфтанӣ ҳастам, ки ҳамин мафҳуми махфӣ кардани парванда ё ки ҷузъиёти парвандаро дар Тоҷикистон нодуруст мефаҳманд, нодуруст татбиқ мекунанд аз тарафи мақомоти қудрати муфаттишон, прокуророн ва алал хусус аз тарафи кормандони суд. Бинед, он чизе ки имрӯз раиси суди олӣ дар нишасти матбуотӣ гуфт, ки гӯё парванда махфӣ нест ва парвандаи онҳо кушода аст, ба ҳақиқат ягон зарра ҳам наздикӣ надорад. Чунки ҳама мо медонем, ки парванда дар муассисаи режиме, дар муассисае ки даромадани озод ба он ғайриимкон аст, гузашта иштодааст. Дар он ягон шахси алоҳида бегуна аз кӯча, мисол ё ки ягон рӯзноманигор ҳаққи даромаданро надорад. Парванда дар сизои рақами 1 шаҳри Душанбе мегузарад ва чӣ хеле ки мо медонем, ин муассисаи як маҳдуд аст, даромаданаш ба ҳар як инсон озод нест. Пас чӣ хел раиси суди олӣ метавонад бо пуррагӣ гӯяд, ки парвандаи ихвониҳо кушода аст? Парвандаи кушода он хел парвандаро мегӯяд, ки дилхоҳ шаҳрванд мисол аз кӯча мехоҳад фаҳмад, ки чӣ гуна дар Тоҷикистон адолати судӣ татбиқ карда мешавад ва барои ӯ шарт нест, ки шоҳид бошад, ягон дахолат дошта бошад ба ҳамин парванда. Метавонад дилхоҳ вақт ба дилхоҳ парвандаҳои озоду кушод дар омада иштирок кунад. Ва гуфтани тавофут байни гуфтаи онҳое, ки пеш мегуфтанд, ки парванда махфӣ аст ва ҳоло мегӯянд, ки парванда махфӣ нест, ин яке аз сиёсати пешгирифтаи мақомоти қудратии Тоҷикистон аст, оиди ғайриқонунӣ, ман инро 9% ҳалакай метавонам гӯям, ки ғайриқонунӣ бе ягон далел, бе ягон исбот маҳкум кардани мухолифони худ. Хоб, суоли дигарам ин аст, ки назари шумо нисбати ҳамин гуна нишастҳои матбуотӣ, ки бештар онҷо ба суолҳо ҷавоб гуфтан намешавад, бештар ҳамун варақаи тайёр кардаи худро мехонанд? Бештар ба ҳисобот монанд ҳастанд. Манам ҳам хеле фикр мекунам, ки ин бештар ба ҳисоботое ҳаст, ки мақомотҳо ба мақомотҳои болоӣ тайёр карда менависанд. Дар 6 моҳ ё ки 8 моҳи давраи гузашта фалон корҳоро мо кардем, ҳамин қадар маблағ ҷудо шуда буд, ҳамин қадар маблағро сарф кардем. Не ки ба ягон саволи рӯзноманигорон ҷавоби мушаххаса мо намебинем, на аз нишасти матбуотии прокурори генералӣ, на аз раиси суди олӣ, на аз ягон сардори ниҳоди дигар. Сабабаш ҳамин аст, ки онҳо ягон масъулият дар назди ҷомеа ҳис намекунанд. Онҳо дарк намекунанд ҳамин ташкилкунандони ҳамин нишастҳо, ки онҳо масъул ҳастанд, ки дар назди ҷомеа ҷавобгар бошанд барои фаъолияти худашон. Онҳо фақат масъул дар назди он шахсон, он ниҳодҳое, ки онҳоро таъин кардааст, дар он худашонро ҳисоб мекунанд масъул. Ва ин нишастҳо як баҳонаҷӯӣ, як нишон додани он, ки гӯё мо қонунзории Тоҷикистонро риоя мекунем, ҳар 6 моҳ як бор нишасти матбуотӣ мегузарем. Дар асл ягон мушкили ягон одам муайян дар бораи ҳал намегӯем, ҳатто муайян ҳам карда намешавад. Ба ягон савол ҷавоби мушаххас гирифта намешавад. Бинед, саволҳо ба кӯтоҳ ҷавоб медиҳанд, нопурра ҷавоб медиҳанд ва дарҳол пешниҳод мекунанд, ки савол бошад, марҳамат, саволи дигар. Яке аз мавзӯъҳои ҷолиби ҳамин нишаст, ки дар ҳол
ҷалби расонаҳоро бигем, ба худ ҷалб кардед назари расонаҳоро. Инам дар бораи парвандаи Муҳиддин Кабирӣ ки онҷо гуфта шуд, ҳатто эълони ҳукми ӯро махфӣ гуфтанд. Ин то кадом дараҷа ба қонунгузориҳои Тоҷикистон рост меояд ва то кадом дараҷа худи ҳамин амал дуруст аст? ман кӯшиш кардам ки ҳамаи ҳамин нишасти матбуотии раиси суди олиро ба пуррагӣ тамошо кунам, вале аз сабабҳои техникӣ ки оғоз кам буд ё ки интернет суст буд, ба пуррагӣ надидам. Ва дар расонаҳо ман хондам ки дар ин саволи шумо раиси суди олӣ чунин ҷавоб дод ки ҷузъиёти парвандаи Муҳиддин Кабирӣ ва ҳукми ӯ махфӣ аст. Ман ҳамин хондам дар расонаҳо ва гуфтанӣ ҳастам ки дар ин ҷо 100% раиси суди олӣ нодуруст гап мезанад. Тоҷикистон масъул аст, вазифадор аст ки он шартномаҳои байналмилалие ки имзо кардааст иҷро кунад, уҳдадориҳои ба гардан гирифтаи худро. яке аз ин уҳдадориҳо дар паймони байналмилалӣ оид ба ҳуқуқҳои фитрӣ ва сиёсӣ дар моддаи 14 оварда шудааст ки ҳар парванда метавонад махфӣ бошад ба ҷуз аз он парвандаҳое ки дар он баррасӣ ягон маълумот оиди сирри давлатӣ ё ки ҳаёти шахсии инсон сухан меорад. Парванда метавонад махфӣ бошад, вале ҳар як ҳукми додгоҳ, чӣ қарори додгоҳ ҳукмаш бояд ҳатман расонавӣ карда шавад. Яъне пурра махфӣ нигоҳ доштани рафти тафтишот, рафти мурофиаи судӣ ва ҳукм ин ғайриқонунӣ аст. ин бархилофи худи конститутсия аст, ин бархилофи талаботҳои кодекси мурофиаи ҷиноятӣ аст, ин бархилофи муқаррароти он созишномаҳое ки Тоҷикистон бастааст. Як бор дигар боз мегӯям ки ягон кас ҳуқуқи бо пуррагӣ махфӣ нигоҳ доштани баррасӣ, тафтишот ва ё ҳукми судиро надорад. Аллакай ақаллан бояд суди олӣ ё ки он судие ки баррасӣ кардааст парвандаро ё ки мақомот бояд маълумот медод ки Муҳиддин Кабирӣ бо кадом моддаҳо айбдор карда мешавад, ҳукми ниҳоӣ чӣ ҳаст, ба кадом сол бояд зиндонӣ кардан, ҳукм баровардан. Он маълумоте ки сирри давлатӣ нест бояд паҳн карда мешуд. Вале ҳамаи ин ки ҳамаи баррасии парванда ҳатто ҳукми он махфӣ аст, оиди одилона баррасӣ кардани парванда як шубҳаеро ба вуҷуд меорад. Ман фикр мекунам ки чунин парвандаҳое ки пурра махфӣ мешаванд, аллакай як доғи нопуррагӣ ва ғайриқонуниро дар худ задаанд. барои ҳамин аз сар чунин парвандаҳо бояд баррасӣ карда дида шавад ва расонавӣ карда шавад. худи раванди ҳамин нишастҳои матбуотӣ аз тариқи онлайн баргузор мешавад. Шумо кӯшиш накардед ки он ҷо ягон суол диҳед ё ин ки суол додед, аллакай чӣ ҷавоб гирифтед? раҳмат, бисёр саволи нағз додед. Дар ҳақиқат ман дар ҳамин раванди нишасти матбуотии раиси суди олӣ ду савол навистам. Дар он шабакае ки Азия плюс ба фикрам наворо мустақиман паҳн мекард, ман дар ҳамон ҷо ду савол навистам. Якум саволам оиди он буд ки оё то кадом дараҷа асосҳои қонунии маън кардани даромадани ашхос ба биноҳои суд бо телефон, бо диктофон, бо умуман асбобҳои электронӣ қонунӣ аст. Шахеле ки мо медонем дар Тоҷикистон даромадан ба биноҳои аллакай ба биноҳои маъмурӣ, ба милисахонаҳо, ба судҳо бо асбобҳои электронӣ аз қабили телефон, фотоаппарат ва ғайра ва ғайра маън аст. вақте даромадан аз дасти шумо мегиранд, ягон кафолати он нест ки шумо амволи супоридаатонро дар ҳамон ҳолат мегардонед, баргашта мегиред ё ки не. Ва агар телефонатон ягон вайронӣ шавад, ягон нобуд шавад, мисол гум шавад, ягон ҷо шикаста шавад, ки масъул аст, ки ҷавобгар аст? Ягон ҳолати муайян нест дар ин ҷо. ҳамин саволи якумам ҳамин буд ки кадом асосҳои қонунӣ ҳаст барои инсонро манъ кардан бо телефон даромадан. шахсе ки бо телефон ба бинои суд медарояд, оё ӯ ба рафти мурофиаҳои судӣ ё ки ба рафти фаъолияти дигар кормандони суд ягон зарар мерасонад ё ки не? ва оё ин як бори дигар шаҳодат намедиҳад ки мақомотҳои қудратии Тоҷикистон чизеро аз халқ пинҳон медоанд
ва дар ҳарос ҳастанд ки аз фаъолияти ғайриқонунии онҳо ё ки аз ягон порагирии онҳо, аз суханҳои қабеҳи онҳо, аз муомилоти дурушти онҳо бо халқи оддӣ маълумот бештар пайдо мегардад ва ин дар расонаҳо паҳн мегардад. барои чӣ ҳамин ҳолат ҳаст? ман якум савол додам, албатта ҷавоб нест. ва саволи дуюми ман вобастагии зич ба он баромади пештараи ман дар расонаҳо ва ба он мактубе ки ман расман ба сайти президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон оиди ба ҷавобгарии маъмури кашидани прокурори генерали Раҳмон Юсуф вобаста ба вайрон кардани талаботи кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмури Тоҷикистон оиди дар ҷои ҷамъиятӣ бе ниқоб ҳузур доштан аст, зич алоқаманд аст. дар рафти ҳамин нишасти матбуотии раиси суди олӣ мо дидем ки раиси суди олӣ низ чун Раҳмон Юсуф бениқоб буд ва бадтар аз ин ҳатто он саволдиҳандаҳоро маҷбур мекард ки вақти савол додан ниқоби худро кашанд. ҳамаи мо мебинем ки онҳо дар толор буданд, дар ҷои ҷамъиятӣ. ин ҷои хусусӣ нест, хона нест, ягон боғи, ягон бӯстонсарои каси дигар нест. ин ҷои ҷамъиятӣ аст, толори суди олӣ ҳаст ва қонун чиҳеле ки ман пештар гуфтам дар моддаи 112 ва 113 бо тағйирот ва иловаҳояшон дар ҷои ҷамъиятӣ бе ниқоб ҳузур доштанро маън мекунанд. ягон ҳолати истисноӣ нест. саволи ман дар ҳамин буд ки муҳтарам журналистон ба раиси суди олӣ савол диҳед ки оё ҳузур доштан дар ҷои ҷамъиятӣ бе ниқоб иҷозат ҳаст ё ки не, ва оё ягон ҳолати истисноӣ дар ҷои ҷамъиятӣ бе ниқоб ҳузур доштану суханронӣ кардан дар қонунгузор дарҷ гардидааст ё не, ва барои чӣ шумо айни ҳол суханрониятонро бе ниқоб мекунед, ҳаёт ва саломатии худ ва дигар шахсони иштироккунандаи ин нишасти матбуотиро зери хатар мегузоред. ва мутаассифона ба ин савол ҳам ҷавоб нагирифтам. ҳамин ду саволе буд ки ман ба онҳо додам ва дар оянда боз кӯшиш мекунам ки ин масъаларо хомӯш нагузорем ва бештару зиёдтар дар бораи риоя кардани ҳама гуна қонунҳои қабулшудаи Тоҷикистон аз тарафи махсус ҳамин кормандони баландпояи Тоҷикистон назорат карда шавад, назорати ҷамъиятӣ карда шавад. зарурият аллакай пайдо шудааст барои ин кор. бештару пештар бояд аввал худи ин раисон қонунро ҳимоят кунанд, қонунро дифоъ кунанд, қонунро риоя кунанд, баъд талаби риояи онро аз мардуми оддӣ кунанд. ташаккури зиёд. раҳмат.